дар ҷаласаи ҳайати вазирони Туркманистон президент Қурбонгулӣ Бердимуҳамедов тасмим гирифт, ки муовини сарвазир Сердар Бердимуҳамедовро ҳамраиси сохторҳои байни ҳукуматии туркмани-русӣ ва туркмани-ҷопонӣ аз ҷониби Туркманистон таъин гардад ва Мередовро аз ин мансаб озод намояд. хабар медиҳад агенти иттилоотии давлатии ТДХ. Минбаъд ин ҳамкориҳо бо Русия ва Ҷопон густариш дода шуда, барои гузаронидани корҳои мушаххас ва самаранок мусоидат хоҳад кард, гуфт президент. ёдрас мекунем, ки Сердар Бердимуҳамедов бо ҳамроҳии Рашид Мередов дар сафари расмии ҳайати Туркманистон ба Русия ширкат варзид. дар ҷараёни ин боздид, ки аз 30 март то 2 апрел баргузор шуд, Бердимуҳамедов бо сарвазир Михаил Мишустин ва муовини раиси шӯрои амнияти Русия Дмитрий Медведев мулоқот кард ва инчунин дар мулоқот бо вазирони корҳои хориҷӣ бо иштироки вазири корҳои хориҷии Русия Сергей Лавров ширкат варзид. Hörmetli prezidentimiz şuun maňa ýene dewr uly jogapkärligi edip имрӯз Сердар Бердимуҳамедов илова бар вазифаи нави худ инчунин мансаби муовини сарвазир барои татбиқи системаи рақамӣ ва технологияҳои инноватсионӣ дар тамоми соҳаҳо, дар системаи идоракунии давлатӣ ва сохтори иҷтимоӣ, роҳбари вилояти Ахалск ва аъзои шӯрои амният, раиси палатаи олии назорат ва роҳбари ассотсиатсияи байналмилалии Туркман алабайҳоро ишғол мекунад. Serdar Berdimuhamedov belläp, onu Senat Guruluş Öýlemşigi ministri bolýup ýetdiler. коршиносон қайд мекунанд, ки диктаторҳои дигари кишварҳои Осиёи марказӣ аз таҷрибаи монанди омода кардани насли худ ба президенти оянда истифода мекунанд. Президент Раҳмон низ муддати тӯлонӣ писараш Рустами Эмомалиро барои интиқоли қудрат омода карда, ӯро ба вазифаҳои гуногуни воломақоми дастгоҳи давлатӣ таъин мекунад.